соли 1639 ҳиндустон. дар хонадони шоҳи шашуми сулолаи муғул абузафар муҳиддин аврангзеби оламгир духтаре ба дунё омад, ки ӯро зебунисо ном ниҳоданд. тамоми умри ин маликаи зебову бомаърифат муттаи амри падари золим ва замони тираву тори асрҳои миёна буд. аврангзеб дар нимаи дуюми асри 17 ва аввали асри 18 ҳокими ҳиндустон буда ҳамчун шоҳи ҷоҳилу ситамгар дар таърих номдор шудааст. модари зебунисо дилрасбону духтари яке аз саркардагони Эрон бадеузамон мебошад. ӯ зани илмдор буд ва барои савод ёд додани зебунисо кӯшиши зиёд кардааст. ҳафиза Марьям ном зани оқила ва фозилаеро даъват менамояд, ки ӯ дар як муддати кӯтоҳ ба маликаи ҷавон хату савод меомӯзонад ва шавқашро ба адабиёт афзун мегардонад. дар байни фарзандҳои аврангзеб зебунисо аз ҳама боистеъдод буд. чанд забонро медонист ва илмҳои гуногунро мисли фалсафа, адабиёт ва ситорашиносӣ меомӯхт. дар давоми 2 солу 3 моҳ ӯ забони арабӣ ва қуръонро аз бар намуда, сипас асари насрие бо номи зеби тафосир таълиф кардааст. зебунисо аз китобхонаи падар, ки дар он ҷо асарҳои нодиру камёфти шоирони бузурги гузашта маҳфуз буданд, пайваста мутолиа мекунад ва адабиёти зиёдеро аз бар менамояд. шоҳдухтар эҷодиёти нависандагон ва шоирони форсу арабро хусусан дӯст медошт. бо ёрии муаллимаи худ дар маънидоду омӯхтани санъати сухан малакаю маҳорат пайдо намуда, истеъдоди шоирӣ зоҳир мекунад. зебунисо нозукиҳои назмро аз худ менамояд ва аз айёми ҷавонӣ ба забони форсӣ шеър менависад, ки бештари он ғазал мебошад. имрӯз ашъори зебунисо дар Ҳиндустон, Афғонистон, Эрон ва ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна машҳур аст. ӯро бештар зери тахаллуси махфӣ мешиносанд. интихоби чунин тахаллус бесабаб набуд. ишқу муҳаббати бепоёни шоҳдухтар ба адабиёт ва шеърнависӣ барояш арзиши гаронбаҳо дошта, боиси ҷаҳлу золимии падараш мешавад. аврангзеб намехост, ки шоҳдухтар шоира шаваду номаш вирди забони шахсони бегона гардад. шоҳи мустабид аз шеърҳои эҷодкардаи зебунисо худро ҳамеша нороҳат ҳис мекард ва ӯро азоб медод. ای بلبل خوش الحان مخروش و دم فروکش، طبعی لطیف سلطان تابی سخن ندارد. вале зебунисо аз хашму ғазаби падар наҳаросида, пайваста ғазалҳои шӯрангези худро менавишт. зебунисо ба ранҷу азоби халқаш ҳамдам буд. дар замони ӯ оммаи меҳнаткаш, хонавайрон, луч, гурусна ва бенаво буд. аз тарафи феодалҳои заминдор бераҳмона истисмор карда мешуд. дар мисраҳои шеъраш шоира мегуфт: ای که به عیش خفته‌ای درد و غم ندیده‌ای، از دل دردمند پرس حال شب دراز را. дарду алами худро малика метавонист танҳо дар шеъраш баён кунад. در نهان خونم ظاهر گرچه رنگی نازنین، رنگ من در من نهان چون رنگ سرخ اندر حناست. بس که باری غم بروم انداختم بر روزگار، نامنیلی کرد اینک بین که پشت او دوتاست. دختری شاهم ولیکن رو به فقر آورده ام، زیب و زینت بس همینم، نام من زیبونیساست. қисмати зебунисо ғамгин будааст. вақте ки бародари ӯ акбар бар зидди падараш аврангзеб шӯриш бардошт, подшоҳ духтарашро дар ҳамдастӣ бо душман айбдор кард ва амр дод, ки зебунисоро дар қалъаи Салимгарх дар зиндони Лал Килаи Деҳлӣ ҳабс кунанд. шоира аз он ҷо дигар озод нашуд. қариб 20 соли умрашро ҳамчун маҳбус бо азобу уқубат ва танҳоиву ҷудоӣ аз ёру диёр гузаронид ва дар синни 63 солагӣ соли 1702 дар зиндон вафот кард. ҷасади ӯро дар боғи 30,000 дарахт дар Деҳлӣ дафн карданд, аммо баъд дар ин ҷо роҳи оҳан сохтанд ва маҷбур шуданд, ки қабрро вайрон карда ба дигар ҷо интиқол диҳанд.
пеш аз марг зебунисо васият карда буд ки ҷасадашро дар шаҳри лоҳур дар боғи худаш дафн намоянд. дар санги болои қабраш байти зерини адибаро метавон хонд. бар мазори ман ғарибон не чароғе не гуле, не пари парвона сӯзад, не садои булбуле.